ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд, хуш омадед ҳама каса ба канали Секретҳои Устогӣ. Мақсади навори имрӯзаи ман, нигоҳ кунед, тамошо кунед бародари азиз. Мо ҳами ҳафта дар як ҳафта зиёдаи 20 нафара дар ҳамин WhatsApp савед метем. Мақсад секрет ча мегем, мефаҳмонем ки ҷаша чен ки хе ки савол мета. Мақсад мо мефаҳмонем, айрӯи фаҳмондагӣ мо ва айрӯи навори мо бахчона мекунанд. Рисункаи паталог зада ина бародари азиз, маҳбули дили хуча, абои клекай маҳбули дили хуча. ҳар он шахсияте ки мехоҳад ки хидш бикуна метавона карда. ҳамин навора внимательно тамошо кунӣ, иншоалло ки мефаҳмӣ. Чойша намефаҳмӣ, WhatsApp да муроҷиат мекунӣ, бора ин бародар бори нишонат метем, секретча мегем, айчо сар ки размера чӣ хел биги бахта мекунӣ. хуб, мақсади ин навори ма барои вай ки зиёдаи 10 нафар навиштанд ки шумо мақсад пешниҳод мекунед, видеотон качества надора, видеотон хелияй. Мақсад ки ман шумода чӣ гуфтаниям ки ина качества дора надора, ина бародари мо чӣ кор карда, ина рисунка зада дар паталогаш ки паталогш фанера краскаи маслини сафед кардагия рисунка зада, абой зада ина. охи бародарои азиз, ҳар он нафара айна ҷаи худаш зависият мекуна. Ина моз наин калаи хуча кор фаҳмна, иншааллоҳ ҳамаша мефаҳма. ҳар як наворе ки шумо хоҳишу дархост мекунед, ман пастарадша мекунам, ай коркардаш то охириша навор кунам, пешниҳоди шумо кунам дар ҳамин канали Секретҳои Устогӣ. Ай сабаби хона да хонаи я мардак да мера за каса қабул мекунӣ, кор мекунӣ, уҷа одамо мераванд меоянд, мо ҳамаёра камера ка наметавонем, мо ҳаракат мекунем ки ҷои асосиша камера кунем, одаи мефаҳмдагиш мефаҳм. Ина бародар мон то ҷоиша фаҳмид, нафаҳмид, бо дар WhatsApp муроҷиат кард, фаҳмондемш ба тариқи навиштан галасавою занг аралаш. Хулоси гап ки ина бародаро мақсад мешава, ҳар он нафаре мехоҳад бикуна мешава. хуб, баъд чӣ гуфтанем дӯстони азиз, ҳар як рисунка ва ҳар як ремонти мо мекунем, пешниҳоди шумо мекунем ба о хотире ки мисол 1000 просмотр бигирад, 10 нафар да маъқул шавам, 10 нафар мақсад ба хуча бикуна, ай 1000 кас дасташ намуда. Ба ҳамин хотир ина ин номро дар инҷа мондагием барои заказ, мақсад ки дар WhatsApp галасавоӣ кунем, бинависем кадоме ки мехоҳем ки ҳамин видео ремонтҳое ки мо дар каналмон мекунем, мепартем амхеле ремонт кунем, ҳамин WhatsApp да бинависем галасавоӣ кунем, мо ҳатман ҷавобша шумо да мегем. хулоси гап ки косметический ремонт да WhatsApp да муроҷиат кунем. Тамом. боқӣ зиндаву саломат бошед бародарои азиз, ҳаракат бикунед, ҳамин канала як статуша бихезонед, мақсад ки дастгирӣ бикунед, иншоаллоҳ ки беҳтарин наворо, идеои нав хати пешниҳоди шумо карда мешавад. зиндаву саломат бошед.